авитора хубтар фаҳмад. Беҳтаршам онлайн ин риск нест худаш. дӯстони азиз, имрӯз ба яке аз точкаҳои акаи озар омадем. Касро хеле шуд мешиносем. Ик аз чамадан мефурӯшанд, сумкаҳои спортивни дар дарун бошад, сумкаҳои люкс бренд. Ака ҳол савдо чӣ хел? Аввалаш салому алейкум ва раҳматуллоҳ. Савдои живой аст бисёр рости гап заифтар аст. Онлайни бачаҳо агар мехоҳанд кӯшиш кунанд, савдои онлайни хубтар аст назар ба живой продажа ҳозир. Мо худамон хеле онлайн савдо мекунем. Касоне ки мехоҳанд ки онлайн савдо кунанд, мо метавонем ки суратҳои моллоро равон кунем, ин моллоро савдо кунанд. Масалан ба бачаҳое ки мисол бизнес кардинанд, шумо чӣ тавсия метаҳед? Аз куҷо ба кор кунанд? Мисол кадом платформа ё ки омада инҷа точка гиранд кор кунанд? Не, точка ҳозир вообще даже не стоит гирифтан. Беҳтаршам онлайн ин риск нест худаш, не? Моли тайёра метавонанд дар платформа фурӯшанд. Ба фикри шумо дар ин садоат бизнес но аслан кадом намуд специалистоя мекунанд? Кадом платформа во даромаданианд? шумо одами таҷрибанок дар инҷо мегардед, мисол бо онҳо зиёдтар мешинед. Сериози дар Wildberries кор кардистам, дар Авито ҳам кор кардистам, Telegram истифода мекунам. Не ози данное время шумо ба чӣ специалист дар кор примерно? Специалисти ки Авиторо хубтар фаҳмад, масалан Telegramро продвигат карда тонад. Барои дар Wildberries менеҷере ки продвигат карда метавонанд. Нигоҳ кунед дӯстон ки мо дар ин садоат дарзем аксарияти соҳибкорони мо, яъне специалист намерасад. Ҳамеша специалист мекунанд ки мехоҳанд ки ба онлайн бароянд. Нафаре ки мехоҳед ки бизнес кунед, метавонед ки ин борҳоро гирифта онлайн фурӯшед, ё ин ки нафаре ки донишҷӯ ҳастед, пул надоред, метавонед ки специалист шавед ва бо ҳамин соҳибкоро ҳамкорӣ кунед. беҳтарин ака ва шумо хай барори кор нафаре ки мисол оянда ягон бор гирифтем фасавшики боваринок, ина точкашонро дар скриншоташон мемонам, метавонед ки биёед бо ҳамин ака бинед борашон кадом борашон мақбул шуд, метавонед ки ба савдо барорен.